аҳволи Парвиншоҳ Муҳаббатов, Наврас ва Рамазон Синонов, омӯзгоре ки дар натиҷаи ҳамлаи хирс дар Ванҷ захмӣ шуданд, беҳтар шуд. Дар ин бора сартабиби бемористони маркази ноҳияи Ванҷ Шовай Шоҳнасирдинов ба Спутник Тоҷикистон хабар дод, аҳволи ҳарду ҳам хело беҳтар шудааст, тасб надоранд. Парвиншоҳро ҷарроҳӣ кардем, ҳамааш хуб гузашт, гуфт вай. Ба қавли Мавсуф, Муаллим ва Наврас ҳудудан як ҳафтаи дигар дар бемористони ноҳия мемонанд ва сипас барои ташхис ба маркази вилоят Хорух ё пойтахт душанбе ирсол карда мешаванд. Дар Муҳаббатов осеби кушодаи косахонаи сар, ҷунбиши майнаи сар, шикастани компрессиони устухони қафои сар ташхис шуда буд. Барои ҳамин ба хотири ташхиси томографияи сар ба маркази вилоят ва ё душанбе мефиристем, гуфт вай. Шоҳнасирдинов мегӯяд, ҷароҳати омӯзгор нисбат ба Наврас сабуктар аст ва ӯ низ аз сар, қафаси сина ва ронаш ҷароҳат бардошта буд. Ҳамлаи хирс ба Парвиншоҳ Муҳаббатови 14-сола ва Рамазон Синонови 48-сола дар ҷангали Гумасти ноҳияи Ванҷ рух дод. Ба иттилои Кумитаи ҳолатҳои фавқулода онҳо барои ҳезумчинӣ рафтанд ва ногаҳон таҳти ҳамлаи ҳайвони ваҳшӣ қарор гирифтанд. Синонов варзишгар ва муаллими тарбияи ҷисмонии деҳаи Вишхарви ҷамоати деҳоти Рованди ноҳияи Ванҷ аст. ӯ ҳамроҳи чанд ҳамдеҳа аз ҷумла наврасон ҳамон рӯз ба ҷамъоварии ҳезум ба ҷангал рафта буданд. Синонов вақте фиғони Парвинашро мешунавад, ба наҷоти писарак мешитобад. Парвинро дидам, ки зери пои хирс буд. Ба наҷоташ шитофтам. Бо дастонам даҳонашро аз тани Парвин ҷудо кардам. Хирс ба ман ҳамла кард. ҳамроҳонам бо чӯб ва ҳар чизе доштанд ба хирс заданд ва ӯ гурехт, мегӯяд омӯзгор.